дар баъзе холаҳо медорам бачаҳои зандоранд. ака мо меҳмонем дар онҷо, падараш дар бар муштагиай. медава меояву дасти падараш як мачак мекунад, ё як китфи падараш як буса мекунад, ё як пешонии мисол бачаш падараш як буса мекунад. хоб меравад дарав либосоша иваз мекунаву меяд дар хизмати чӣ? Хизмати меҳмон дар рост миса. вақтат хуш намеша амира бубинӣ. ами шумо да агар бародаро бидроем бачакат бидава даста буса кунад, отаҷон хуш омадӣ, ё қучоқат бигира, ҳоли бубин, ё бидава попшакот айпод бигира, ҳай роҳат мекунӣ, хурсанд мешай. худоро шукр мегӯӣ, худоро шукр мегӯӣ ки ӯ аз меҳнати худат мешавад. бародари азиз, барои ӯра то ин ҳад расонидан тарбия кан дар кор. тарбия ки накардем баъд чи аст? баъд бародари азиз дар омадем ҳатто дар дастмон боро файрод мекунем, мисол номша мегирем, баҳром файрод мекунем, мумкин телевизор тамошо дорам, ё мумкин ки хай агар бишнавам ча ба каракӣ медозам, гӯё нашунидай. иштаҳам бояд мо хафа нашем, аз мукофоти амал ғофил машав. гандум аз гандум берӯяд, ҷавзи ҷав. акай мукофоти амал ғофил шидан дар кор нест. ҳамин қадар кардем, ҷавобаш ҳамие.